ассалому алайкум дӯстони азиз, сӯзед назарин саломати хубай духтаро нигоҳ кунед. Ҳамқа новинкаҳои фасон чихолҳои қолин омадай, аҷоибота нигоҳ кунед. Иҷада ҳам симдоруш ҳастай, ҳам бесимуш ҳастай. Беҳад нағзай анами кабути тёмнасини шахсан ма худам дорум. Бовар мекунед 5 сол шид, 4 сол шид, ҳеҷ шидагӣ нестай. Осонак ҳам қолина хушрӯ нигоҳ мекунам, мисол ҳеҷ намешава, чиркин намешава, ҳам тез осона шуштанаш. Хулас ина касседа дар корай, чӣ намудаш дар корай, бори навай кадом метрае дар корай, то на размери чанде дар корай. Инами хоҳарам да банависен. Духтарак аллакай бори чандум шид ма шумода тавсия додистам. Нигоҳ кунед чихел хушрӯ ҳозӣ. Ё ҳама гулои навуш омадагиай духтаро. Марҳамат метавонед муроҷиат кунед. Чӣ хеле гуфтум, ҳам симдорош омадагиай, ҳам бесимуш омадагиай, се намуд омадагиай. Баъд ба фикрам ки велюришай, чӣ хеле дигарашам омадагиай. Аввал 2 намуд доштан, ҳозир 3 намуд новинка овардагианд. Ина марҳамат духтаракҳои хушрӯ. Гулошон ҳамаш гулои қолинии фасон, қолинои хушрӯ. Ина хоҳен агар мисол барои болои қолини сафед биромадагиай кози, барои ҳамун нигоҳ доштани ҳамун барои чирк нашиданаш гирен. Хоҳен ина дизайнтона нав кунен, қолини нав агар харида натонен духтаро, аз ино бихарен. Ҳамқа хушрӯе ки размери хонатон ай болои қолини пешонатон мепартоен. Дизайни навай охе. Ина марҳамат нигоҳ кунед, ҳамаи цветош ҳастай. Чӣ рангш дар корай, ҳеҷ чӣ намешава. Бовар мекунед шахсан чизе ки ман худам гирифтагиам. Ҳавай шумода тавсия додистам ки дар ҳақиқат ҳам фасон инаи сафедша диден чихел хушрӯай. Хулас рангош рангои новинка ҳамаш, гулош гулои фасон. Ира бинен ишта хушрӯай, ишта хушрӯай. И бо болои қолинда вақте парт фитед бо аҷоиб метова. Ира бинен охи ранги ҳам қолинои қиматӣ. Аҷоиботай марҳамат. Муроҷиат кунед, доставка доранд. Нархошон нархҳои хубай духтаро. Ай бозорда арзон метиҳанд ҳатто. Ина марҳамат нависеншона бо шумода мефаҳмонанд ки кадомуш чанд сумай чӣ хелай. Инчунин анам хел наборои фасони нержавика омадагиай. Нержавикҳои хушрӯ. Ира бинед дегои хушрӯ. Ёям нархошон дар нархҳои дастрасай нависен бо шумода мефаҳмонанд ки чанд сумай чӣ хелай. Аҷоиб хушрӯа ё новинкаҳо инаи намуд нержавикҳо ҳамаш нав биромадагиай. Иям пасудаи зурай нержавика хитон медонед ки як наборош чанд сол мебара, ҳеҷ чӣ намешава. Ина диден чӣ хел стилҳои хушрӯш омадай. Хулас ина чӣ болои қолин, чӣ пасуда, чизе дар корайтона ҳамаш в наличиай. Бинависен дарава как доставкатон мекунанд. Метавонед ки харидорӣ кунед. Ира бинен охи ишта фасонай, ишта фасонай чихолошон.